سازمان جوانی بیداشت از پنشوی بیماری او بلای میمون نگرانی کرده اون را وضعیت فوقلوده بین المللی اعلان کرده است در خدمات نظارت دولتی سانیتاری و اپیدیمولوگی زیر زیرتوبه وزارت تندرستی و ایفز اشیمای اولی توجکستان بعضی یا گفتن که برای پیشگیری از پنشوی بموری او بلای میمون در کشور تدبیرهای ضروری اندیشیدند бемории обилаи маймун дар африқо хуруҷ кардаву боиси марги чандин нафар гардидааст аввалин гирифторон ба ин беморӣ дар аврупо ва осиё низ ошкор шудаанд созмони ҷаҳонии беҳдошт аз паҳншавии беморӣ ҳушдор додааст кишварҳои ҷаҳон барои пешгирӣ аз паҳншавии ин беморӣ чораҳо меандешанд мақомоти тоҷикистон низ мегӯянд барои пешгирии паҳншавии бемории обилаи маймун дар кишвар тадбирҳои зарурӣ меандешанд соҳибназар насруллоев як намояндаи хадамоти назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ баъзе плюс гуфт барои пешгирӣ аз паҳнҷшавии ин беморӣ дар якҷоягӣ бо созмони ҷаҳонии бедошт нақшаи чорабиниҳоро тартиб додааст назорат дар фурудгоҳ ва сарҳадҳои марзӣ пурзур карда мешаванд нафароне ки аз кишварҳои аллакай ин бемори сабтгардида ба тоҷикистон меоянд аз санҷиши тиббӣ мегузаранд гуфт соҳибназар насруллоев аммо мушаххас зикре нашуд ки назорати пурзури сарҳад кадом чораҳоро дар бар мегирад насруллоев илова кард ки оид ба бемории обилаи маймун вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ айни замон дасту рамал таҳя карда истодааст ва он ба марказҳои назоратӣ ва мардум дастрас карда мешавад оид ба роҳҳои пешгирӣ аз бемории обилаи маймун дар назар аст طریق واسطه های اخبار اوما برنامه ها تایه و پخش کرده می شوند ذکر کرد و باید گفت که وزارت تندرستی قزاقستان نیز تفسیر داده است که در فرودگاه ها و گذرگاه های مرزی کارهای سانیتاری و را در سطح بلند گذراندند تا پیش روی وارچوی بیماری اوبلای میمون را بگیرند قبلا سازمان جوونی تندرستی و پنشوی بیماری اوبلای میمون نگرانی کرده آن رو وضعیت فوق‌العاده بین المللی اعلام کرد نخستین حالت مبتلا به این بیماری بیرون از قطعه افریقا در شویچ سب شد و طبق معلومات بنابه در کشور پاکستان نیز سب شده است به قبل سازمان جهانی بیداشت نشانه های اساسی بیماری اوبلای میمون درد سر و تب بلند لرزه و اوبله های روی پوست بدن و داخل دهان می باشد